ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахтеҷе. дӯстони азиз, дар имзо навор 12 хона, замин ва квартираҳои фурӯшӣ дорем. Бародарони азиз, хонаҳои арзина ва заминҳои фурӯшӣ айи душанбе. Бародарони азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона замин дар кор мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. Бародарон, агар шумо хонаи фурӯшӣ доред, ки замин ё квартира ки мошини фурӯшӣ, дар номараи имо ватсап рӯё кунем. Бародарони азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 154 сомонӣ. дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори мо ба имо ва ба дигар сайтон поделиса кунем. мо бошад наворро сар мекунем. то охираш тамошо кунед, ай нархҳои хона бо хабар шавед. Якам квартираи фурӯшӣ. Якам квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон. Бародарони азиз, пеши бозорчаи Зарафшон якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 52 квадрати метр. Бародарони азиз, об светеш ҳастай, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш кардагӣ ҳастай. хона сохтмонаш нопуррай. Бародарони нимколаш нимкола мондагиай. дигар шахай хитон мекунед. дом новостройкай. моҳи октябр полни худ меспорад. дар қарибиш мактаб, садик, мағоза ҳама чӣ ҳузур дорад. Бародарони азиз, нархаш 230,000 сомон. бо кадоми харидори аниқай гуфтагай бо ай 230,000 сомон бо арзонам мекунем. моҳи октябр дом полни худ спорида мешуд. Бародарони азиз, рақамошон дар рӯи экрани шумо. агар харидор бошед, метавонед маълумоти пурраша ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар Абдурахмони Ҷомӣ. Бародарони азиз, колхози Киров дар 8 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёрад. дар хона об светш ҳастай, ошхона, ҳаммом, подвал, веранд ҳамаша дорад. хона навсохта. бародари тоқа як рангу борш мондагӣ ҳастай. як рангу бор мекунӣ, медорад зиндагӣ мекунӣ. хона навсохтай. нархаш бародарони азиз 155,000 сомон. бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем. гуфтагай кӯча асфалта, гирди хона маҳкамай. марҳамат. кадомтон харидор бошед бародарони азиз, ай ҳамин рақам метавонед дигар маълумот чагин. рақамҳои Россия, рақамҳои Тоҷикистон шумо ҳастай. марҳамат. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ бародарони азиз, ай шаҳри Бағдод кадоме ки хоҳиш карда буд 6 сотиқ замин бародарони азиз дар деҳаи Холмурод. бародарони азиз, ҷош ҳамвора хушрӯй барои хона кардан мешавад. обш ҳастай. 6 сотиқ замини холия бародарони азиз, нархаш 35,000 сомон. бо кадоми харидори аниқай гуфтагай бо арзонам мекунем. 35,000 сомон дар 6 сотиқ. кадомтон харидор бошед, ай шаҳри Ваҳдат, деҳаи Холмурод. бародарони азиз, дигар маълумоти пурраша метавонед гирен. ногуфта намонад ки бародарон, агар шумо замини фурӯшӣ доред, ки хона ё квартира ки мошин, дар номари имо ватсап рӯё кунед. мо инам хел ранги инами бачаҳо реклама мекунем. бародарони азиз, агар кадометон ки мисол чӣ хел хона дар кора ё ки квартира дар комментара нависед, хушрӯ карда. бародарони азиз, мо ба шумо кофта ёфта дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ мо бародарон инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пойтахт. бародарони азиз, дар Фирдавсӣ. духонага квартирае дар 5 этаж қарор дорад. 40 квадрати метр. бародарони азиз, об свет дорад, термис, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон. хона беҳтарин ремонт кардага барои зиндагӣ кардан тайёра, бе ягон камбудия. трезои пластикӣ ҳамаш кагнада, обш пайстени ҳастай, оби гармам дорад. дигар маълумотша бародарони азиз мегирен. нархаш 240,000 сомон. бо кадоми харидори аниқай гуфтагай биен квартира ай пеш бидем. бо савдои хубам мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо. бародарони азиз, метавонед маълумоти пурраша ҳамин рақамҳо занг зада гиред. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшӣ мо бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи Шарора. дӯстони азиз, яъне ки участкаи уртабуз. ҳамин хел маълумот 3 сотиқ замин. бародарони азиз, 1-2 дар хонаам духтагӣ ҳастай. хонаро фақат болошам мепӯшонед, я истосу шикатур мекунед, медоред зиндагӣ мекунед. дар хона дорад 3 сотиқ замин, ҳуҷҷатхона ва дигар чошам проектша каштагӣ ҳастай. хона бо семинблок бардоштагӣ ҳастай. бародарони азиз, нархаш 40,000 сомон. бародарони азиз, бо кадоми харидори аниқай гуфтагай бо арзонам мекунем. срочнай рақамошон дар рӯи экрани шумо. кадомтон ҳамин ҷага даркор бошад замин ва қати хонаш метавонед харид арзонакай. бародарони азиз, аз шумо чига хоҳиш мекунем ки видеонавори моро агар имконият бошад дар имо ва дар дигар сайтон поделиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ мо бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар. бародарони азиз, участкаи Лелин дар Қарибиш. бародарони азиз,
дар 3 сотиқ замин 2 дар хона кардагӣ тайёра, об сведра, ремонт кардагӣ, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, гирди хона бо семенблок маҳкама, дарвоза задагӣ, дарахтҳои мевадиҳанда, ангур ва аловхона, оғул ҳамаш ҳастад. Бардони азиз, дигар маълумоти пуррашам мегирем хитон. нархаш 149 000 сомонай. бо арзонам мешавад, бо савдои хубам кардан мешавад. участкаи лелина бардони азиз, шаҳри Қозотепа. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед дигар маълумотшон мегирен. хона дар лави раҳ қарор дора уфтагиай. маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯшмо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бардони азиз, дар пости пеши Душанбе ваҳдат гуфтагиай. дар пости Душанбе ваҳдат дар ҳаминҷа хона қарор дорад. 3 сотиқ замина бардони азиз, фундаментҳои хона рехтагиай, проекташ ними хонара рехтагиай, сангам овардагиай. бардони азиз, хай проектша нимкола рехтагиай ҳастанд. дигарша хай хитоб мекунем, ранги замин ҳисоб мехӯра. 3 сотиқ заминай, нархаш 75 000 сомонай. бо кадоми харидори аниқай гуфтагиай, бо муомилаам мекунем, маслиҳат мекунем гуфтагиай. марҳамат дар рақамҳошон дар рӯи экрани шумои бардони азиз метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. мегзарем бардони азиз ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшмо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи Фарход. дӯстони азиз, дар участкаи автобус бардони азиз, пеши заправкаи якумда қарор дора гуфтагиай. заправкаи якумаш бардони азиз, хай кадоми ай Фархоре бо худаш медонад. 8 сотиқ заминай, 5 дар хона кардагӣ тайёре. бардони азиз, дарахтҳои мевадиҳандаам дорад, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, оғул ва ошхона беруниам дорад. бардони азиз, хона барои ҳамин зиндагӣ кардан барои райони Фарход, барои ҳама шароитош муҳайё гуфтагиай ҳисобаш. срочно мефурӯшем. нархаш 150 000 сомонай. бо кадоми харидор бардони азиз метавонед дар ҳамин рақамҳо занг зада маълумоти пурраша гирем. дӯстони азиз, як бор дигар такрор мекунем ки бародарон, агар шумо хонаи фурӯш доред, ки мошин, квартира ё ки замин, дар номари имо ватсап роӣ кунем, мо реклама мекунем. марҳамат, далши тамошо кунед навора. мегзарем бардони азиз ба наҳум замини фурӯшӣ. наҳум замини фурӯшмо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи Рудаки. дӯстони азиз, дар Ленинский райони бардони азиз, ҷамъияти Чинтепа, ноҳияи Дарёбод. хай бо дигар маълумот чиа мегирен. 2 сотиқ заминай, я 3 дар хона бардони азиз дохтагӣ ҳастай. сохтмонаш нопрай бо семенблок бардоштагӣ ҳастай. хай дигар маълумот чиа мегирен. нархаш 80 000 сомонай. бо алишам мешавад ва варианти алишиам дорад. ягон варианти алишиам дошта бошад метавонед дар ҳамин рақамҳо пешниҳод кунед. марҳамат. даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшмо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Сино. бардони азиз, ай Зарафшон 1000 метр устаракай гуфтагиай. бардони азиз, 12 сотиқ заминай, 6 дар хона кардагӣ аст. хона детажай. бардони азиз, қариби шаҳрда қарибай. бардони азиз, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, оғул ҳамаша дора гуфтагиай. барои ҷои мо гов мол карданам мешава гуфтагиай. обуш ҳастай. бардони азиз, нархаш 260 000 сомонай. бо кадоми харидори аниқай, бо арзонам мекунем гуфтагиай. хона ремонт кардагӣ аст. гирди хона бо забор маҳкамай. хона барои зиндагӣ кардан тайёрай. об свети шаҳрӣ дора гуфтагиай ҳисоби бош. 12 сотиқ замин. хай кадомитон бародарон хариданӣ бошед метавонед дигар маълумотша гиред. нархаш 260 000 сомон. марҳамат. мегзарем бардони азиз ба 11ум хонаи фурӯшӣ. 11ум хонаи фурӯшмо бардони азиз арзонакай дар ноҳияи Данғара қарор дорад. дар маҳаллаи минтақаи Озод гуфтагиай. бардони азиз, хай дигар маълумотша мегирен. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагиай. бардони азиз, хонаш сохтмонаш нопрай. бардони азиз, 3 дар хонаи веранд ва дигар чошам кардагиай. яъне ки бо хай маълумотша мегирен. нархаш 50 000 сомон. бардони азиз, бо ай 50 000 сомон бо арзонам мекунем гуфтагиай. хай рақамҳошон дар рӯи экрани шумоай. метавонед дигар маълумоти пурраша ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем бардони азиз ба 12ум хонаи фурӯшӣ. 12ум хонаи фурӯшмо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Панҷакен. бардони азиз, маҳаллаи Хамиртепа гуфтагиай. Хамиртепа ҳам хеле маълумот роӣ кардагиай. бардони азиз, 7 сотиқ заминай, 7 дар хона кардагӣ тайёра. хона беҳтарин ремонт кардагӣ аст. бардони азиз, 7 дар хона, 1 та ҳуҷратхона, 2 та дигар ванна, ҳамаш замонавӣ кардагиай. падвали калон кандагӣ тайёра. барои падвалда як банка монданда.
хона беҳади баъд замонави кардагиа гуфтагиаи соҳибаш гирдиш маҳкамай хона бо кирпичи пухта бардоштагиаст. Бардорини азиз нархаш 210 000 сомонай бо арзона мешавад бо муомила мекунем гуфтагиаи соҳибаш. Рақамошон дар рӯи экрани шумо яка бардорини азиз метавонем дигар маълумот гирем. Ин буд 12 хонаи фурӯши мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо бардорон.